таъмин намудани сокинони мамлакат бо маҳсулоти хӯрока таҳти назорати роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта, дар самти мазкур пайваста тадбирҳои муҳим андешида мешавад. дар доираи ҳадафи чоруми стратегӣ таъмини амнияти ғизоӣ, сол то сол дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат майдони кишти зироати гуногун васеъ гардида, заминҳои бекорхобида ба гардиши кишоварзӣ ворид мегарданд. соли 2019 дар ҷумҳурӣ 1 млн 414 000 тонна ғалладонагиҳо, 836 000 тонна гандум, 994 000 тонна картошка, 2 млн 182 000 тонна сабзавот, 701 000 тонна полезӣ, 370 000 тонна сабзӣ ва 642 000 тонна пиёз истеҳсол карда шудааст. баробари деҳқонони кишвар сохторҳои марбута дар самти мазкур фаъолиятро хуб ба роҳ монда, ҷиҳати таъмини фаровонии бозори истеъмолӣ аз хориҷи мамлакат низ маҳсулоти гуногунро тариқи роҳи оҳан ба дохили кишвар ворид месозанд. ба андешаи мутахассисон, вазъи номӯътадили ҷомеаи ҷаҳонӣ вобаста ба паҳншавии коронавирус барои ҳамлу нақли дилхоҳ маҳсулот тариқи роҳи оҳан мушкилӣ эҷод накардааст. айни замон корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон тариқи қатораҳо аз Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Қазоқистон гандум, орд, шакар, равғани растанӣ, биринҷ ва дигар анвои ғизоиро ба дохили мамлакат ворид мегардонанд. тадбирҳое ки имрӯз аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти роҳи оҳани Тоҷикистон ҷиҳати сари вақт ба мардум кашонда додани маводи ғизоӣ амалӣ карда мешавад, имрӯз бори дигар собит месозад ки мо бояд ба ҳар гуна овоза ва гапҳои бардурух дода нашавем. танҳо соли ҷорӣ тариқи роҳи оҳан аз хориҷи мамлакат зиёда аз 215 000 тонна гандум ворид гардидааст ки қисми зиёди онро гандумҳои ғизоӣ ташкил менамоянд ва барои корхонаҳои ордбарории Тоҷикистон пешбинӣ шудаанд. аз аввали сол то ин ҷониб тавассути роҳи оҳан ба ҷумҳурии Тоҷикистон 215 449 тонна гандум, 27 224 тонна орд, 51 832 тонна шакар, 90 039 тонна биринҷ, 22 220 тонна равғани растанӣ ва дигар анвои ғизоӣ ворид гардиданд. он давлатҳое ки содиркунандаи маҳсулот хусусан ғалла ҳастанд, барои захираҳои дохилии худашон як маҳдудият ворид карданд. лекин ин маҳдудиятҳо барои иҷрои нақшаҳое ки мо дар он мисол квота дорем ба ин дахл надоранд ва он миқдори зарурие ки барои ҷумҳурӣ лозим аст маводи ғизоӣ пайваста ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид шудаанд. воридоти маҳсулоти хӯрока аз хориҷи кишвар тариқи роҳи оҳан мунтазам идома дорад. имрӯзҳо дар минтақаи Душанбе равғани растанӣ 6, нӯшокиҳо 13 ва шакар 3 вагон ва дар минтақаи Суғд гандум 89, орд 1, биринҷ 6 ва шакар 2 вагон дар ҳолати холӣ намудан қарор доранд. мақомоти дахлдоре ки ба захираи давлатии молу ашё сару кор доранд, барои захира кардани миқдори кофии маҳсулоти ғизоӣ машғул ҳастанд ва аз шаҳрвандон ва хусусан тамошобинони телевизиони ҷаҳоннамо эҳтиромона хоҳиш мекардам ки ба ҳар гуна овозаҳо ва воҳимаҳое ки имрӯз вобаста ба пайдоиши ин вирус ба миён омадаанд дода нашаванд. мутобиқи маълумот рӯзҳои наздик ба минтақаи Душанбе 5 вагон гандум, 3 вагон равғани растанӣ, 8 вагон шакар, ба минтақаи Суғд 47 вагон гандум, 1 вагон орд, 2 вагон шакар ва дигар намуди маҳсулоти ниёзи мардум ворид мегарданд. айни ҳол молу маҳсулоти гуногун тариқи ҳама минтақаҳои роҳи оҳан вориди кишвар мегарданд. молу маҳсулоти гуногун ба ҷумҳурӣ ва ба ҳар се минтақаи роҳ ворид карда мешавад. ҳам ба минтақаи Амузанг, ҳам ба минтақаи Душанбе ва ҳам ба минтақаи Суғд вагонҳо ворид шуда истоданд. қайд кардан ба маврид аст ки танҳо давоми солҳои ба даст омадани истиқлолият дар доираи сиёсати бунёдкоронаи президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои кишвар корхонаҳои зиёди истеҳсоли орд, бунёд ва мавриди истифода қарор гирифтанд. шумораи умумии чунин корхонаҳо дар кишвар 44 ададро дар бар мегирад. дар ин корхонаҳо дар як сол зиёда аз 2 млн тонна гандум коркард гардида, ҳаҷми умумии истеҳсоли орд бошад 1 млн 835 000 тоннаро дар як сол ташкил медиҳад.
баҳри ғанӣ гардониндани бозори истеъмолии пойтахт ва пешгирӣ намудани болоравии нархи маҳсулоти ниёзи аввал тибқи дастуру супоришҳои роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе корхонаи воҳиди давлатии оид ба истеҳсол, харид, захира ва фурӯши маҳсулоти ниёзи аввали шаҳри душанбе тадбирҳои зарурӣ андешида дар доираи шартномаи тарафайн аз деҳқонони мамлакат ва хориҷи кишвар чунин маҳсулотро дастрас менамояд. тибқи нақшаи зимистонгузаронӣ айни замон дар амборҳои нигаҳдории маҳсулоти ниёзи аввал аз қабили орд захираи чунин маҳсулот фаровон мебошад. аз тарафи корхонаи воҳиди давлатии оид ба истеҳсол, харид, захира ва фурӯши маҳсулоти ниёзи аввалияи шаҳри душанбе бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ шурӯъ аз санаи 24 марти соли 2020 мо воридоти орди истеҳсоли қазоқистонро баро мондем. мо аз ду ширкати молтаминкунандаи ҷумҳурии қазоқистон ба миқдори 2030 тонна орд харидорӣ намудаем айни ҳол ва аз ин то имрӯз ба миқдори 1020 тоннааш вориди амборҳои корхона гардид. маҳсулотҳои боқимонда айни замон дар роҳ буда рӯзҳои наздик ба ҷумҳурӣ ворид карда мешавад. таъмини фаровонии ин навъи маҳсулот дар пойтахт таҳти назорати роҳбарияти шаҳри душанбе қарор дошта, воридоти он низ аз хориҷи мамлакат идома дорад. танҳо дар корхонаи истеҳсоли орди шаҳри ваҳдат ҳамарӯза 70 тонна гандум кор кард ва вориди амборҳои махсуси нигаҳдории ин навъи маҳсулот мегардад. дар ин амборҳо навъҳои гуногуни орд дар ҳолати хуби нигоҳдорӣ қарор дошта, ҳамарӯза тариқи мошинҳои махсус ба миқдори муайян ба нуқтаҳои ярмаркаи фурӯши маҳсулоти ниёзи аввал ва бозорҳои зертобеи корхона бо нархҳои дастрас пешниҳоди харидорон карда мешавад. яке аз маҳсулоте ки ба он низ таваҷҷӯҳ бештар аст, шакар мебошад. корхонаи воҳиди давлатии оид ба истеҳсол, харид, захира ва фурӯши маҳсулоти ниёзи аввали шаҳри душанбе ки фаъолияти он тибқи дастуру супоришҳои раиси шаҳри душанбе ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ба роҳ монда шудааст, дар самти захираи ин навъи маҳсулот низ хуб аст. давоми соли 2019 ҷиҳати иҷрои нақшаи захираи маҳсулоти ниёзи аввалия барои солҳои 2019-2020 аз тарафи корхона ба миқдори 5000 тонна шакар захира карда шуд ва то ин ҷониб 2000 тоннаи он боқӣ мондааст. айни ҳол дар доираи шаҳрномаҳо аз ҷумҳурии беларусия ва федератсияи россия харидорӣ ва воридоти шакарро баро мондаем ва рӯзҳои наздик тариқи қатораҳо ба ҷумҳурӣ ворид мегардад. картошка ҳамчун маҳсулоти ниёзи аввал таваҷҷӯҳи харидоронро ба худ бештар ҷалб менамояд. ба хотири нигоҳ доштани вазъи мӯътадили бозорҳо ва бемушкилӣ таъмин сохтани аҳолии пойтахт бо ин навъи маҳсулот, корхонаи мазкур захираи картошка ва пиёзро тибқи нақша чорабиниҳои омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2019-2020 дар сатҳи хуб анҷом дод. маврид ба зикр аст ки корхона аз ҳисоби хоҷагидорони вилояти суғд дар моҳи марти соли ҷорӣ ба миқдори қариб 270 тонна картошка харидорӣ ва захира кардааст. дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2019-2020 маҳсулотҳои зерин аз қабили картошка ба миқдори 2013 тонна ва пиёз ба миқдори 3996,3 тонна захира карда шуда буд. корхона мақсад дорад ки давоми соли 2020 дар доираи имкониятҳои мавҷуда харидорӣ ва воридоти маҳсулоти ниёзи аввалро аз қабили шакар ба миқдори 50 000 тонна, орд 10 000 тонна, гандум 70 000 тонна, равғани растанӣ 10 000 тонна ва биринҷ ба миқдори 2000 тонна захира намояд. қобили қайд аст ки соли равон дурнамои кишти картошка дар масоҳати 33501 гектар дар назар дошта шудааст ки ин шумора нисбат ба соли 2019 зиёд мебошад. аз ин миқдор 6380 гектари онро кишти картошкаи барвақтӣ ташкил медиҳад. барои харид омадем. нархҳо бисёр хуб, маводҳои хӯрока аз он ҷумла ҳамаш дастрас, ба нархи озод беҳтар нисбат ба дигар ҷо хеле ҳам арзонияй. дар чӣ нуқтаҳои фурӯши орд, шакар, равған хуб дида мешавад. ягон танқисӣ нест. ягон байни фурӯшанда ва савдогарову харидоро муносибатҳои хуб дида мешавад. раҳмат ба ҳукумати шаҳр ки чораҳои хуби зарурӣ дидистанд ки имрӯз барои мо шаҳрвандон ҳама шароитҳошон муҳайё аст.
айни замон бо ташаббуси корхонаи мазкур дар назди аксар бозорҳои шаҳри Душанбе ярмаркаи доиму амалкунанда фаъолият менамояд ки дар онҳо маҳсулоти ниёзи аввал бо нархҳои дастрас фурӯхта мешаванд.